Ajoyib bod. Imruz акай Зоришо стажировкаро кард. Салом алейкум аҳли гурӯҳ. Манамо ба ёрдами акай Зоришо 3 рӯз пеш правара гирифтум. Акай истиша карди узшам ба анҷом расон акай Зоришо. Бачаҳо ҳаматон ҳаракат кунед пеши акай Зоришо биёед. Умедтона каломо бубандед ба акай Зоришо. ҳама тарафа хизматона ана зиндагитона осон мегардонад. Ина ба пеши акай Раҷабалӣ инем трактора кор мекард, пол нимада нишон дод, чихел кор кардан дар кор, чихел гаштан дар кор, чихел ҳамаша фаҳмода дод, раҳмат ҳамин бачаҳо дод. Ин ҳамин рӯз ман кор кардум, хела ёд додан мара, хела аз худ карда гирифтум. ҳазор раҳмат ба ҳамин ду нафар акай Зоришо ба акай Раҷабалӣ ки хела кори маро осон кардан. умед дорам ки ага бо коршам акай Зоришо ёрдам метиҳад. Ягон ҷои фанду фребш будааст? Надорад. Барои стажировкаам фанду фреб будааст? Аҷоиб bod. Ягон нофаҳмӣ боша, мақсад ки мо ҳаминҷа дастгирӣ мекунем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Боша саломат.